ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навор мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо дохили мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастад Hyundai Starex бо нархҳои арзон ва бо нархҳои қимат, ҳастад Toyota Camry 2 сечкаҳои объёмӣ ва простой, Opel Astra G хечебек бо нархи арзон ва ҳастад Opel Astra G Caravan, Opel Vectra A ҳастад ва Opel Caravan, Opel хечебек ва намуд дигар намуд мошина ҳастад ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видео оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. Курси имрӯза 152 сомон навор ҳастад мегӯям, маромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозки хуберо ба шумо тавсия метиҳем, ки компания яка Ёқуб яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ва территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25та ноҳияшта оварда мерасонанд. Шаҳри Бохтар, Хурусон, Уяли, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшин 25та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияш оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. Агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. боз мошини майда ҳамтора ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи Кортон ки аз ҷойҳои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област ботона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка Ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонад, албатта нависед, бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад ки Hyundai Starex ҳастад ки полни люкс. соли бароишаш 2000 ҳастад ки 34 дизеле, объём мотори 2 литра, коробка механика, ҳолати мошин баъдро беҳтарин мошин, мойка нокада сурат гирифта, не ки мошин дуруш полни люкс аст. мошин баъдро ягон камбудӣ надорад, ҳамаи комфортош кадаги астад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд ҳамин моҳи январ уже буд мешавад. рамкаш мегӯяд ягон ҷош кафидагӣ надорад ва мошин хеле навора дар навор мошин дуруш полни люкс кадаги ҳолати беҳтарина мегӯяд. 4та балон мегӯяд, 80% мегӯяд, ягон мақсад ки ягон газели боркашам боша, яъне ки бортавои газелои бортавои алишам мешавад. агар кадоми сумкате мегӯяд, нархаш мегӯяд 50 000 сомонӣ бо муомилаи хуб дорад. балон ҳолати корӣ, салон тозак, хоб алиш ба ягон газели бортаво ё ки ба сум 50 000 сомонӣ. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдада қарор дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафоншон астад ки 24 соат кор мекунад ва дӯстони азиз, мошин мегӯяд нав хадавои кадаги астад. Hyundai Starex яъне люкс тайёр. маромад шахсоне ки мехаранд метавонем бо занг занем, бештар маълумотша аз худашон гирем, бо савдои хуб дорад. агар шумо дома будам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумотшо рӯй кунем, мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 астад баъдро ки намхели свето. соли бароишаш 2007 солае ки 34 бензини холӣ. объём моторош 2.5 литра, коробка автомата, сайзтари мошин мегӯяд, беҳтарин мошин мегӯяд, американка мошин, ягон расходи зиёдӣ надора мегӯяд соҳибош. хоб салон тоза, хоб кондитсионер, электропакет ҳамаи комфортош аст. мошин баъдро дар дуруни шарда гаштагӣ аст. нархи мошина мегӯяд 105 000 сомон мегӯяд, боз муомила дорад ва рақамошо мегафон аст. илтимос мегӯяд беҳуда зиёдӣ мақсад занг назанед, фақат харидори аниқ. агар харидори аниқ боша мегӯяд, маълумотҳои иловагиша мегӯяд, тариқи телефон занг занам метавонем. агар ки харидор бошед, нархи мошина чӣ қадар гуфтам, 105 000 сомонӣ. ин ҳамин рақамошо дар занг занед, шумо ҳамаша фаҳмода метавонам. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад, дар таги видео нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. фақат навора то охираш тамошо кунем ва силикаи навори моро подлисаш кунем. мегзарем ба сеюми мошини фурӯшӣ. бо як Hyundai Starex астад баъдро ки срочная бо нархи арзон, сайзтани беҳтарин. соли бароишаш 2000 сол астад ки 34 дизеле, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду аст.
мошин яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон нав астаем, салон тозак астаи, диска ва дӯстони азиз мошин дар шаҳри Бохтарда гаштагӣ аст, яъне ки мошинча сатфои шаҳри Бохтар дар шаҳраки Леваканжда. Срочно мегӯяд пул дар кошида мегӯяд мефурӯшад бо нархи арзон. Мошин люк помачи дорад. нархи мошин 26 000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. ду та рақам аст ки якумаш мегафон 16 ва дуюмаша мегафон инашда 00 да ватсап ҳам дорад. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. як сола ҳуҷҷат, 4 баллон нав, электропакет, хоб люк ва диска писка мошинча нахадва астае. мегири фақат корта пешбарӣ ва нархшам қимат нестае. маърамат дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен ё ки мошина рафта аз пеш дар шаҳри Бохтар яки ноҳияи Сарбанда рафта бинен. фақат лайкҳоро ҳам хел занен, дареғ надорем ва навори моро дар ки ҷое ки метавонен силкаша падрисаш кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Mercedes Benz C-класс сечка объёмни. соли барои 1998 астае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём матруш 2 литраи коробкааш механика ҳолати мошин мега бардон беҳтарин ае. мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 10 моҳи дигар тандировка дорад, 4 дискаҳои рамашка, салон тоза, мошин ҳолати беҳтарин дар электропакет ҳамаш нахаду светои серебристӣ. нархи мошина мега 61 500 мегӯем, бо камтар муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. ҳолати мошин мега хубай нахадвай, срочно мегад ай назди капоти мошин мегад нақсад ки пешашда бо муомила мекунем, ба телефон мегад савдо накунем. хоб ин ҳамин рақамҳои вавилон астае ки шахсоне ки мехарин маърамат бо дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. агар ман бо шумо давам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки реклама дошта бошад маърамат роё кунем, мо реклама яъне фурӯшда мегзорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ астае ки срочна Opel Astra астае ки дар кузови хечебек бо нархи арзон. соли барои 2000 сол астае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём матруш 1.6 литр астае, коробкаш механика, сайзтари мошин мегад нахадвае. мошин 4 диска, 4 баллони 80%, салон тоза, раднои краска, ҳуҷҷатош мега буд шудага, мошина биё аз пеш мега бо арзон мекунем. нархи мошина мегад 51 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад, салон тоза, хай мошинча, электропакет, диска, баллон нав аст, ҳамаш наха 2000 сол астае. 51 000 мега бо харидори аниқ боша мега конкретна савдо дорад. мошин бадон дар Душанбе пойтахта қарор дорад. 918 ин рақамошона шахсоне ки мехарен маърамат бо занг занен, маълумоти пурра ва аниқша аз рақамошон гирен. фақат ба хотири меҳнатҳои мо ялайкира занен фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F астае ки дар кузови караван светои серебристӣ. соли барои 1998 астае ки 34 бензини холӣ, объём мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад бензини холия 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мотор мегад беҳтарин хадавои кадагӣ. мошин мегад ягон чашка, ягон рамаш мегад варид кадагӣ нестае. километри нави мошинча мегад тенҷи бадае. нархи мошин мегад арзон 32 000 сомонӣ бадрон, камтар савдо мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳамаш мегад радной аз худаш астае. баллон нав, 4 моҳ ҳуҷҷат, хадавои кадагӣ, чашка, рама мегад варид кадагӣ надорад, хай бухтон аниқ када гирен. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, навори моро то охираш тамошо кунед. мошинои арзон дар ин навор бисёртар астае ва фақат ҳамин лайка ҳамин фаромӯш накунед, гузоре ба хотири меҳнатҳои мо. агар ки имконият бошад ҳамин силкаи навори моро пауза карда 1 минут дар имотон падиса кунед, ки дар ягон дигар сайтотон барҳамат барои дастгиритон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Toyota Corolla ки бо нархи арзон. соли барои 2006 сол астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад, кор мекунад. мотороша 1.6 гуфтага аст, союбуш, коробка автомат, сайзтари мошин мега нахаду. мошин мегад ягон камбудӣ надорад, фақат мешини ҳай мекунӣ. баллонош мегад пачкай, аккумулятор мегад пачкай, коробкаш мегад 100% ғамнамета беҳтарин, мотор звер астае, салон тозака, электропакет, 4 диска ва баллон нав. нархи мошина мегад 67 мегем, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. рақамошон мегафон аст, шахсоне ки мехарем бо зангзане боқӣ монда маълумотҳои пурраша аз худашон гирем. мошинам хеле света, ак намедонам света чӣ хел шумо қабул мекунен.
агар маъқултон бошад нархш арзон аст, барое ки 2006 сол ҳамхали сасияро каме кам ай 75 боло ҳастанд. Марамат бо хайхтон занг занед ва маълумотои пурра айниқша гирен ва навора то охираш тамошо кунед. Аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим нависем, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel хечбек ҳастае ки бо нархи арзон срочна. соли барои 1997 ҳастае ки 34 бензини холия мега газай дагӣ нест. Абиё мотори 1.6 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 чашкаош мега пай надорад. светашинам хеле сиёҳи пудрадора, хеле пудракай мега. 97 сола мега соҳибуш ягон камбудӣ надорад. бензини холӣ, 4 калпак, 4 блонои ҳолати курӣ. нархи мошина мега 30,000 сомон гуфтасе. як хайба чанд арзон мекунад мекунад яша нагуфта, яъне ки 30,000 сомон нархша мондаи худаш арзон карданша ягон чи гуфтагири намода на дига казда. рақамошон аста мегафон кор мекунад. шахсоне ки харидори аниқ бошед мошин дар шаҳри ваҳдат метавонед маълумоти пурраша аз худашон занг зада пурсен. марамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra J дар кузифи караван срочна бо нархи арзон. соли барои 1998 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад кор мекунад. абиё моторуш 1.6 литри простои коробка механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин. хоб мошин мегад документ дорад нагуфтиянд чанқа. 4 та балон мегад пачка, 4 дискови рамашка, электропакет, аккумулятор нав, салон тозак. мошин мегад ҳолати нахадуда. нархи мошина мега 53,000 мегем бо арзон мекунем мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. 53,000 сомонӣ бо савдои хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони Тоҷикистон ҳастае ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки хеле Astra J лозим бошад марамат занг занед. ҳамин сайзтена бадоназид нархаш ай 65-60 боло аст. ин ҳамин сайзтени якада намадору ки хай арзон гуфтасе бо ҳамирам савдо мекунад. марамат занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки светои вишнови, светои олучагӣ. соли барои 1989 ҳастае ки ҳам газ дора ҳам бензин. абиё моторуш 1.6 литри простой ҳастае. коробкаш механика, яъне ки простой механика. хоб мошин мега 4 та балонои 70%, 4 та калпак, ин хеле светои вишнови, салоншам тоза. ҳай соли мошин кӯнан бошад ки мошин нахаду камбудиша нагуфтае. мошин срочна агар савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирен бениҳоят срочна. нархи мошин 11,000 сомонӣ ҳастае ки мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. дута рақам аст. якташ рақамҳои 02 рақамҳои дастичона ва дуюмаш рақамҳои WhatsApp. кадомеш ки кор кунад метавонед аз ҳамин рақамҳо маълумота гирен. мошин рости гап айдина уже фурӯш дар бурмодаги аст. агар ҳамин савдо нашуда боша метавонед савдо карда гирен. хоб дӯстони азиз, агар аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим бошад нависед, мо пешкаштон мекунем ва реклама дошта бошем марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.